ассалому алайкум ва раҳматуллоҳи ва баракоту. Бародарои азиз, хуш омадед ба канали мо. Дар навори имрӯза бародаро як ғаноҷини гумшидагиай. Мақсад як бародар ай кадмебдас гумшидагиай, бародар ёфтагишай. Ина рақамҳо дар рӯи экранай. Аз шумо ҳамин хоҳиш, ҳамин бародар хеле шудаст ҳамин ғаноҷин ай дуруни хунаш ёфтагиай. Соҳибша намеёвад, бозорҳода гаштаисаст. Соҳибша намеёвад ки ҳамун ғаноҷинша бара бития. Бародаро, аз шумо ҳамин хоҳиш, ҳамин видеоро падилитса кинед, як класса биҷақев падилитса кинед ки ҳамин видео паҳн шава. Ҳамин соҳиби ғаноҷинша гум кас илтимос биёваш. Дар як дасти як одами дига ҳай мора гуфт дина дар бозори Хӯросон уялӣ омад пешмо, гуфт ки мақсад як видео ка ҳамин бародарое ки мақсад ғаноҷин гум кардаги кадмеш ҳамин рақамҳо қатъи занг бизана, бага ки ранги ғаноҷин чӣ хелияй, чанд қай қадаш, чӣ хеле ҳамон ғаноҷин да мақсад боварӣ кунем ки ҳамон одамай барам ғаноҷинша битимаш. Мақсад ҳамин шумо ки бародарои ҳозир тамошо кардед, аз шумо ҳамин хоҳиш я лайка биҷақева я видеои моро падилитса кинед ки ҳамин соҳиби ғаноҷин пайдо шава, ҳамин бародар ай калаш соқит шавам, ғаноҷини ҳамон одамо бара бития. Ҳазор раҳмат ба диққататон. Худо нигаҳбонтон боша. Ҳамон лайка падилитсара фаромӯш накунед. Дар амони Худо бошед.